бахшида ба истиқболи ҷашни бузурги сисолагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи восеъ байни муассисаҳои соҳаи тандурустӣ мусобиқаи кушоди бозии футбол ки муддати 30 рӯз идома ёфт ҷамъбаст гардид. дар ин чорабинӣ 11 дастаи футболбозон аз марказҳои саломатии деҳотӣ беморхонаҳои рақамӣ бо чусту чолокӣ бозиҳои хуб нишон дода аз ҷавонону наврасон даъват ба амал оварданд ки интихоби тарзи ҳаёти солим ба одам сиҳатмандӣ вақти хуш ҳамеша болӯи дару будан ва бурдборӣ меорад. дар қисми финалии мусобиқа футболбозони дастаҳои муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ бо кормандони маркази саломатии деҳоти Гулистон бозӣ карданд. ғолиби мусобиқа кормандони муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия бо сипоснома ва тӯҳфаҳои молӣ қадр карда шуданд. با افتخار جشن 30 سالگی استقلال دولتی همه گونه چهاربینی ولایتی ورزشی اوید به فوتبال بین کارمندان مؤسسه‌های تندرستی شهر و ناحیه‌های ولایت ادامه داشته طبق نشانداد ناحیه بوسه پیشرفت مسابقه میباشد.